ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Нокаутиҷи. дар навори имрӯза дар бораи се ҷанги беҳтарин гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур ишта чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. расман рӯзи 17 сентябр дар ташкилоти Titan Fighting Championship Муҳаммад Наимов бар зидди Андрес Понс ҷанг мекунад. рекорди касбии Муҳаммад Наимов 5-2 мебошад, 5 ғалаба ва 2 бохт. аз 5 ғалабаи худ 3 таша бо усули нокаути техникӣ, яъне тайко, 1 таша бо қарори доварон ва 1 дигаша боша бо усули боғӣ кардани рақиб ба даст овардагӣ. Муҳаммад Наимов дар шаҳри Денвери, штати Колорадо зиндагонӣ мекунад ва ҳамроҳии топови ҷангаварои UFC аз ҷумла Ҷастин Гейҷ ва Кори Санхаген машқу тамрин мекунад. рақиби ӯ Андрес Понс аз давлати Амрико аст. рекорди касбии ӯ 4-6 мебошад. Андрес Понс дар охирон набарди худ рӯзи 24 августи соли 2020 аз Давид Нузов шикаст хӯрдагӣ. ҳам акнун дар Амрико рӯзи 17 сентябр, дар Россия ва Тоҷикистон санаи 18 сентябр ғолиби ин ҷанг маълум мешавад. агар баромади Муҳаммад Наимова интизор бошӣ, пас комментария дар ҷои дастгирии ту холӣ аст. Самандар Муродов, яъне Самандари Замон, аллакай рӯзи 17 сентябр дар майдони набард бар зидди Максим Швец барои камарбанди вазни 77 кг мубориза хоҳад бурд. рекорди касбии Самандар 3-0 аст. охирон бор Самандар Муродов дар турнири Eagle FC 34 дар шаҳри Краснодар бар зидди Абдураҳман Алимагомедов қувваозмоӣ карда буд ва бо қарори яковузаи доварон ғалабара ба даст оварда буд. ва ҳам акнун рӯзи 17 сентябр ҷангавари ҷавони мо шери майдон барои камарбанд бар зидди Максим Швец мубориза мебарад. рекорди Максим Швец 18-3 мебошад. аз 21 набарди худ 18 ғалаба ва 3 бохт дорад. ба Самандар Муродов набарди қаҳрамонӣ ва ғалабаи дурахшона орзумандем. бигзор парчамбардори ватан бошӣ, шерпаланги майдонзеб. агар ту ҷангҳои Самандарро тамошо карда бошӣ ва мухлисаш бошӣ, пас дар комментария ҳатман Самандар ба пеш нависон. Нурулло Алиев бар зидди Кирилл Крюков, ҷанге ки аниқ ва расман рӯзи 17 сентябр дар турнири якҷагии Eagle FC ва AMC Fight Night бахшида ба хотироти Абдулманаб Нурмагомедов аст, баргузор мешавад. Нурулло Алиев аз клуби Evolve Gym баромад мекунад. рекорди касбии Нурулло 5-0 мебошад. бо 5 набарди худ Нурулло дили ҳазорҳо мухлисони тоҷикро ба ҳунари болои варзишии худ қоил намудааст. охирон бор Нурулло набарди худша бар зидди Александр Гребнёв гузарондагӣ аст ва бо қарори яковузаи доварон бар Гребнёв дастболо шудагӣ аст. ва ҳам акнун рӯзи 17 сентябр омодааст ки мухлисони худро ба маҳорати баланди варзишии худ дар ҳайрат гузорад. хотиррасон мекунем ки набард миёни Нурулло ва Кирилл Крюков бояд рӯзи 10 апрел баргузор мешид. бинобар аз сабабҳои номаълум ин ҷанг баргузор нашида буд ва ба таъхир гузошта буданд. ҳам акнун Нурулло ва Кирилл омода ҳастанд ки дар майдони ҷанг дар дохили ҳашкунҷа қувваозмоӣ кунанд. Кирилл Крюков рақиби ӯ низ бо гуфтаи бозича нест. рекорди касбии Кирилл Крюков 8-2-1 мебошад. охирон набарди худро Кирилл Крюков дар турнири Fight Night Global 98 бар зидди Василий Зубков гузаронда ва бо қарори яковузаи доварон ғалабара ба даст овардагӣ. хотиррасон мекунем ки Кирилл Крюков яке аз мухлисони Ашадии дастаи Локомотив мебошад ва ҳамчунин мухлисони дастаи Локомотив мухлиси Ашадии Кирилл мебошанд. хуб дӯстон, мо шуморо як турнири бениҳоят ҷаззобу диданӣ рӯзи 17 сентябр интизор аст. дастгирӣ кардани ҷангаварони тоҷикро дар комментария фаромӯш накунед. Муҳаммад ба пеш, Самандар ба пеш, Нурулло ба пеш. комментария касе агар бисёр лайк гирад, дар видеои навбатӣ комментарияша дар видеоролик пешкаш мекунам. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки дар видеоролики навбатӣ аз куҷо соати чанд бепул тамошо кардани ин турнира пешкаштон мекунам. барои ҳамун дар шабакаи мо, яъне Нокаутиҷи, обуна шавен. лайку зангулачаро хотири меҳнатҳои мо шатақати занем, то ки нокаут шавад. фаромӯш накунед, шумо беҳтаринед. то видеоролики навбатӣ, Bachoi Koji